ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд ан мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастем мошиное ки мо қабул кардем аз территорияи Тоҷикистон ва аз территорияи Москва. ҳастай Opel Astra H дар кузофи караван, ваз 2107 солҳои нав, мошинои Sanyango Karando дӯстони азиз, Mercedes-ои S-класс ҳастай ки светои сафед, Opel Sedan бо нархи арзон, Opel хетчбек ҳастай, электроскутер ҳастай дӯстони азиз ва ҳастай грузовой газель бо нархи арзон ва дутта дига Mercedes-ои сечка бениҳоят бо нархҳои арзон ҳастай ки вайшам ҳастай ва ҳастай Mercedes-ои 190 ҳастай дӯстони. обшин бо дига намун маркҳо ҳастай ки бо нархҳои арзон мо аз фурӯшандаҳо қабул кардем дӯстони, яъне ки реклама кардан дар мо. ва курси имрӯза бошад 118 сомон дӯстони азиз. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes S-класс ҳастай, баъдрон ки Mercedes-ои S-класс ҳастай барои нихали шаҳррӯз бурдан зур ҳастай дӯстони азиз, нархи арзон. соли бароишаш 2008 сол ҳастай ки сӯизфурӯш бензинае, мотори 3.5 литраи, коробкаш автоматае, сайсияни мошин мега созае. 11 моҳи дига танировка, 11 моҳи дига ҳуҷҷат, хадавои кадаги, 4 дискҳои фасон, люк, кондитсионер ва дигар чизо дорад. нархи мошина мега сроша 110 000 мега бо муомилаи хуб мега мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 110 000 муомилаи хуб дорад. парамои рақамҳои дастишон рақамҳои 60 рақамҳои дастӣ ва дар рақамҳошонам WhatsApp доранд. танировка ҳуҷҷат 11 моҳ, хадавои кардагӣ, тоқа суми холи 110 000 муомила бо мегад мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. кадоме ки харидори аниқ ҳастед, ина занг занам, маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дошта бошанд ё ки хона, замин, квартира, кадоме дар кор бошад реклама, марамат дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо кор мекунад, рӯй кунед, реклама мемонем. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай ки срочная Sanyan Karando ҳастай ки мошинаи барои кӯҳ буромадан, яъне ки барои тарафҳои деҳота, баландида зур ҳастай. Sanyan дӯстони азиз Karando соли бароишаш 1996, сӯизфурӯш дизел, объем мотораш 2.4 литраи, коробкаш механикае, ҳолати мошин мегад беҳтарин, мошин мегад як даст гаштагиае. Sanyan Karando дӯстони хеле мошин ном дорад, дизелай, мақсад ки эконом дига мегад 2.4 мотораш, обши мошинча мегад созае. дӯстони азиз мегад моторша мегад нав, мегад вагон задаги ҳастем. ҳуҷҷатҳои мошин мегад бучидагиай, 4 та баллон мегад 90% дӯстони азиз, хадавоиша мегад кардагӣ ва сумаки нархи мошина мегад 40 000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем, ё ки алиша мешава мегад ба ягон мошине ки болои сума, мақсад ягон мошини арзон боша, болои сумам тиен, яъне мешавад. ягон мошини шумо арзон болои мошин сумте ира алиш мекунанд, яъне хел. сумаки нархи мошин 40 000, муомилаи савдош дар назди капоти мошин. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ховалин. парамои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам кор мекунад дӯстони азиз ва парамои рақамшон кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқулай, марамат занг занед, маълумотои пурраша гирем. навори моро дар WhatsApp имотон падиса кунед ва навора дӯстон то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra H ҳастай, баъдрон ки дар кузофи каравана универсал соли бароишаш 2007 сол, сӯизфурӯш газ, бензин, гази ёрачорам дорад. объем моторш мега 1.8 қабрғай мега соҳибаш, коробкаш автоматай, сайсияни мошин мега созае. ҳуҷҷатҳои мошин тақрибан 9 моҳи дига мондагиай, 4 та баллон навай, хадавои кадагӣ, мотор соз дӯстони азиз. алишам мешавад ба ягон Opel Astra G болои сумтен, ё ки Opel каравани прасойкати болои сумамтен мешавад. нархи мошина мега сумаки 53 000 мегем бо муомила мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Воседа. метавонед маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон гирен. якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 0910, дуюмаш рақамҳои вавилон ахираш 0900, инашта WhatsApp дар обшим ҳада рақамҳошон кор мекунад. камсанал электропакет дорад, инам хали светоае. бештар маълумотои пурра ва ани аз рақамҳои худашон марамат занг занед. ва дӯстони азиз, нагуфтанам ки шумо агар ягон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама бошад, марамат дар рақамҳои 885 12 20 рӯй кунем.
реклама мемонем. Лайкора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки грузовой газел ҳастае ки срочнай бо нархи арзон. соли бароишаш 2003 сола мегад соҳиб шуд сӯзишфурӯш газ бензине мотораш мегад 410 мотор мегад навай. хоб дӯстони азиз мегад мақсад ки задаги пӯшидаги мегад надорад, бортшам мегад созаи радиаторшам мегад нав астае ва 6 та балон мегад нави ҳолати корӣ дар дӯстони азиз. Мошин сода мегад мегирӣ фақат кор мекунӣ. нархи мошина мега 17,000 мегем бо муомила мегад мекунем камтар дига ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, яъне ки ноҳияи Ҷайҳунда. 17,000 2003 сол грузовой газел соза мегад мегирӣ фақат корта пеш мебарӣ. хоб промои рақамҳои тисели соҳиб шуд дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Кадомито ки мехарен занг занед маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои ҳам тисел сони азиз гирен бо муомилаи хуб мекунад мегад срочна сум дар курай. газел нархи арзон ва сайстини ҳолати хуби техникӣ дай. Бештар маълумот аз рақамҳошон. ва шахсони дар ягон мошини фурӯшӣ боша ягон хона замин квартира барои реклама кардан марҳамат сони азиз дар рақамҳои мо 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем рӯи кунед реклама мемонем. ва кадоми шумо ки мошин хар бошед дар комментар нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим астае. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо интихоб карда ба шумо пешкаш мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Hatchback срочнай бо нархи арзон. Opel Astra F дар кузови Hatchback соли бароишаш 1994 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине мотори 6 инжектора коробкаш механикаи сайстари мошин мегад соза чоткае. 4 та балон мегад 80-90% астае дӯстони азиз, салоншам тозака, инам хеле светае. нархи мошина мегад 25,000 мегем бо муомилаи хуби хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобода. 4 та дӯстони азиз балонош қариб нав астае, нархи мошин 25,000 сомон астае бо муомила дорад. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 8232, дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 3630, инашам кор инашдам WhatsApp дорад. як та рақамҳои мегафон дастӣ, як та тисел ва тиселашдам WhatsApp кор мекунад. 94 сол нархи мошин 25,000 сомон астае, муомилаи хуб мекунем мегад срочна сум дар курае. кадоми ки мехоҳед Opel Hatchback арзон ки лозим астае марҳамат занг занед маълумотои пурраша гирен ва кадомто ки мошин фурӯш бошед агар роёи кунед ресторан маълумотша мо мақсад ки рекламада мемонем. лайкора занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 астае баъдон ки мошинои советски молодежни светои сафед дискакҳои чотка. ВАЗ 2107 соли бароишаш 2006 сол сӯзишфурӯш бензин мотори 6 инжектор коробка механикае сайстари мошин мегад чотка. мошин мегад мақсад ки тайёрае фақат ҳай кадан. дӯстони азиз мошина мегад криша мақсад паталокош ҳамаша мегад нав кадагем. моторш мегад инжектора, дискаҳош дӯстони азиз дискаҳои мақсад ки тӯроқ компания задага дӯстони азиз дискаҳошам фасонак астае, свечам ҳамихел. хоб 4 та балон нав астае, қати дискаҳош мегад нав, обши дискаҳошам нав, краскашам дӯстони азиз тӯроқ компанияҳои нав астае ва дорнои салоншам ҳамаш нав кадаге обши. балоншам нав астае. ин мехел маълумото 2006 сола баъдон аз яъне ки ВАЗ 2107 2006 сола бензини холӣ кади гаштагае. нархи мошина мегад 19,000 мегем бо муомилаи хуби хуб мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 19,000 муомилаи хуб мегад мекунем биёед мегад мошина аз пеш бинем. хоб промои рақамҳои мегафони соҳибшона дар рақамҳошон WhatsApp доранд. кадоми шумо ки мехарен мақсад ки ягон вариант ҳисоб шуден дар ҳамин рақамҳо занг занем маълумотои пурраша гирем. мега агар харидор бошад боз арзон карда мекунем срочна сум дар кунад. дискакошам фасонак додае. марҳамат дигар маълумотои пурра ва аниз аз рақамҳои поёмода занг занед. мегзарем ба ҳафтум техникаи фурӯшӣ. электроскутери фурӯшӣ астае ки пачкаи бо нархи арзона мегад срочна нав гирифтиян бо мегад мефурӯшем ҳамихел сум дар кор шуда фурӯш намудиян. электроскутер астае дӯстони азиз ки модели навай нами солои нами ҳамин сола астае ба як заряд мегад 40 километр мегад мегардад. хоб дӯстони азиз мегад нав 20 рӯз пеш мегад хидмат мегад 2700 сомонӣ ровна мегад харидем ҳозир мегад 2200 сомон мегад метем нархи ахиронш яъне ки илтимос мегад оли амасад ки хали салафанош кандагӣ нестае пачка мегад соҳибош 20 рӯз пеш мегад химон 2700 ровна харидем 2200 мегад ҳозир метем нархи ахиронш яъне ки 2200 нархи ахиронаш қарор дорад дар шаҳри душанбе профсоюзда. якум рақамошон Вавилон дастӣ ахираш 7058, дуюмаш рақами мегафон ахираш 67 WhatsApp кор мекунад азиз. ҳамаш мег комплект дӯстон яъне ки поворотникош кор мекунад, сигнал дорад.
خب مقصد که با پدال کردم خیلی میره میگه وقتی که میشور اگر ضرورتش بود چی پدال کردن رنگ ویریک میتونی که حرکت دالشی توجه در کتونم بور روین 40 کیلومتر میگه در یک ضرورتش میگرده میتونه که معلوماتی پرش بازگیریم ماشین همین تکنیک در دوشنبه پروفسور زنگ مرامت زنگ زنیم میگذاریم با 8 ماشین فروشی اوپل استرا اف است که در کودفی 13 سال برای 6 1993 است که 97 کدگان سویش فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробкаш механика сайсери мошин мега соза мега нархи мошин 17000 сомон аст боз каунтер дига мега муомила мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда ҳуҷҷатҳои мошин кам мондага уже буд мешавад 4 та балон мега нав аст хадавои кардаги аккумуляториш нав сона тоқа суми холия нархи мошин 17000 бисёр не каунтер муомила мешавад якум рақамошон дасти ахираш сиваш дуюм рақамошон рақамои россия тоқа ватсапош кор мекунад кадоме ки наличи сумкати мегира каунтер бо арзон мекуна мошина мошин люк ва салоншам тозакай мошин дар територияи шаҳри бухтар 17000 каунтер муомила меша 93 сола 97 кардагиай кадоме ки мехарам бараман срочнай занг занем маълумот гирен ва шахсони дар ягон мошини фурӯшӣ боша ягон хона замин квартира барои реклама кардам бараман дар рақамҳои 885 12 20 ва ватсап имо кор мекунем рӯи кунем реклама мемонем лайкора фаромӯш накунед гузоред навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки мерседесо 190 чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем бари шумо роӣ кардан мерседесо 190 сайсени чотка соли бори 6 1992 аст ки сӯиш фурӯш газ бензин моторш ди сечка дӯстон аз беҳтарин ҳолат мошин қариб ки ҳамаша мега ай сечка кардаги моторш дай беҳтарин бу хайхтон маълумот як бурда аниқ мекунем дӯстон азиз 4 та балон нав аст хадавои кадаги ҳуҷҷатош мега то моҳи сентябр салоншо мегад полни худ мега салони сечка кадаги аст сечка дӯстони азиз моторш мега ай сечка мошин мегад як даст гаштаги такси пакси хеле корои чида гаштаги нест фақат мошини семейни мошини барои дастӣ инам хел ҳуҷҷат балон мотор саломаш ай сечка нархи мошина мега 30000 мегем бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахшда 30000 муомила савдо дар назди капоти мошин парамои рақамҳои мегафони ҳисобшуна дар рақамҳошон ватсапам кор мекунед азиз кадоми шумо ки амхел мерседес 190 хоҳиш кардед мехарен занг занем мошинча тозака мега бекамуле ва якдаста бо таъмоле ки бисёр чизош ай сечка буда марҳамат хай бо бисёр мо такрор намекунем метавонед ки занг занем маълумотои пурра ва аниш аз рақамҳошон гирем мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ мерседес бенц класс аст бадрон ки сечка бо нархи арзон срочнай соли бори 6 1995 аст ки сӯиш фурӯш газ бензин мотор 8 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 7 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад элеганс дӯстони азиз 4 та электропакета дӯстони азиз хоб коробка задни мост мега ҳамаш 100% салоншам тозака инам хеле светои синӣ нархи мошина мега 31000 мегем бо сумаки наличи боша мега бо арзон мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе тоқа барои харидории аниқ хоб прамои рақамҳо мегафони ҳисобшона дӯстон дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд кадоми шумо ки мехарен успед кунем мошинчара савдо када гирем ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорад ягон хона замин квартира барои реклама кардан марҳамат дар рақамҳои 885 12 25 ватсап имо телеграм пайваст дорем роҳӣ кунем реклама мемонем лайкора занем фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ боз як мерседес сечка аст бадрон ки иш бу арзонтар аст срочна иша мақсад ки ранги ҳавои аст нархи арзон мерседес сечка соли бори 6 1994 аст ки сӯиш фурӯш газ бензин мотор 8 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 та электропакет 4 диска светои серебристи хай мошин соза мега нархи арзанда дӯстони азиз бу хай расходча хато мепурсед намедонам ки чӣ расход дорад иша нагуфтиам нархи мошина мега 27000 мегем бо арзон мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 27000 сомон аст 94 сом сечка полабиёни мақсад ки элеганта 27000 бо савдо доштае хоб прамои рақамҳои мегафони ҳисобшона дӯстон ахираш 43 ҳафта кадоми то ки мехарен занг занен маълумотои пурра ва аниша гирен ва агар боз такрор шавад кадоми шумо мошинхар бошед накард дар комментария нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим мо пешкаштон мекунем ва агар шумо ки ягон реклама дошта бошем хоҳем ки фурӯшӣ мондан дар канали мо ина рақама мо барои реклама кардан ватсап аст кор мекунад роҳӣ кунем реклама мемонем лайкор аз ин навора то охираш тамошо кунед дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худтон габонамай